дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. оғози сафари кории пешвои миллат дар шаҳри Исарафшан. сафорат тартиби роҳёбии тоҷикистониҳо ба парвозҳои самти Русияро изҳор дошт. медали нуқраи сомон дар мусобиқаи ҷудои Осиё ва уқёнус аз Чангрим Ан шикаст хӯрд. шумори ҷонбохтагони вируси корона дар Эрон афзоиш ёфт. Русия вуруди то 1 миллион муҳоҷирро интизор аст. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст дар деҳоти зарҳалоли шаҳри Исарафшан бинои нави маркази дастгирии оила ва кӯдаки фарзанди ватанро мавриди баҳрабардорӣ қарор дода, бо имконияти таълиму тарбия дар он шинос шуданд. иттилоъ дода шуд, ки корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур соли 2020 оғоз гардида, дар он шароити муосири таълиму тарбия ва табобат фароҳам оварда шудааст. маркази мазкур дар доираи истиқболи шоистаи ҷашни бузурги миллӣ 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар партави сиёсати ятимпарваронаи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби фарзандони ҳамин диёр академикҳои Академияи Миллии Илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон Ӯлмаз Мирсаидов ва Маҳмудзода Маҳкам Аъзам бунёд гардидааст. дар марказ барои зисту зиндагонӣ ва таҳсилу табобати 150 нафар кӯдаки ятиму бепарастор ва дорои бемориҳои гуногун шароит муҳайё карда шудааст. тавре ба пешвои миллат иттилоъ доданд, бино бо ҷалби сохтмончиён ва устоҳои маҳаллӣ сохта шуда аз ду ошона, таҳхона ва болохона иборат аст. дар маҷмӯъ масоҳати истифодашавандаи бинои марказ зиёда аз 1200 метри мураббаъро ташкил медиҳад. бино дорои долонҳои барҳаво, 5 ҳуҷраи корӣ, 4 ҳуҷраи хоб, 4 толор барои бозӣ ва машғулияти кӯдакон, 5 ҳуҷраи санитарӣ, ҳуҷраи қабули рӯзона барои хизматрасонии иҷтимоӣ ва тавонбахшӣ ва ошхона мебошад. саҳни ҳавлӣ ва боғу дигар биноҳои ёрирасони муассиса бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ва соҳибкорони саховатпешаи диёр ободу зебо гардонида шудааст. айни замон дар марказ кӯдакон дар гурӯҳҳои рӯзона ва будубоши доимӣ нигоҳубин ва табобат карда мешаванд. дар гурӯҳи рӯзона хизматрасониҳои иҷтимоӣ ба монанди тандармонӣ, кордармонӣ, ташаккули малакаҳои худхизматрасонӣ, рушди нутқи кӯдакон ва омодагӣ ба мактаб ба роҳ монда шуда, айни ҳол ба 48 кӯдак хизмат расонида мешавад. аз инҳо 26 нафарашон бо бемориҳои гуногунӣ ба табобат ниёзманд ва 17 нафари дигар бо ақибмонии зеҳнӣ ва инкишофи нутқ дар маркази мазкур табобату таълим мегиранд. ба пешвои миллат иттилоъ дода шуд, ки дар шӯъбаи будубоши доимӣ 18 кӯдак тарбия мегиранд, ки синну соли онҳо аз 1 то 7 сола мебошад. гузашта аз ин хизматрасонии ташриф ба хона ба деҳаҳои атроф ва кӯчаҳои шаҳри Исарафшан ба роҳ монда шудааст ва мутахассисони марказ бо оилаҳое, ки фарзанди носолим доранд, тарзи муносибат, машғулият ва анҷом додани корҳои табобатиро меомӯзонанд. президенти мамлакат ҳангоми суҳбат бо мураббиён ва бошандагони марказ маслиҳат доданд, ки имконоти фароҳам овардашударо самаранок истифода бурда ҷиҳати тарбияи дурусти насли навраз, махсусан кӯдакони маъюб, тадбирҳои муассир андешанд. сафорати Русия дар Тоҷикистон дар пайи хабарҳо атрофи роҳ наёфтани бархи шаҳрвандон ба ҳавопаймоҳои самти Русия тартиби сафарро баён дошт. вуруди озоди шаҳрвандони Тоҷикистон ба Русия танҳо тариқи парвозҳои мунтазами иҷозат аст, ки ҳафтаи 2 бор аз ҷониби ширкатҳои Ютер ва Somon Air анҷом дода мешаванд, хабар додааст сафорати Русия дар Тоҷикистон. ба иттилои манбаъ, парвозҳои дигаре, ки миёни ду кишвар анҷом дода мешавад, чартерӣ буда, шаҳрвандони Тоҷикистон танҳо дар сурати доштани асосҳои муқарраркардаи ҳукумати Русия ба ин парвозҳо роҳ дода мешаванд. сафорат таъкид намудааст, ки бар асоси созиши мақомоти дуҷониб вуруди озоди тоҷикистониён ба Русия танҳо тариқи парвозҳои мустақим бо пешниҳоди натиҷаи санҷишҳои ПСР иҷозат мешавад. зикр шудааст, ки санҷишҳо набояд аз 3 рӯз пештар то замони вуруд ба Русия анҷом дода шаванд. сафорат илова намуд, ки шаҳрвандоне, ки асосҳои зарурӣ надоранд, тариқи парвозҳои чартерӣ наметавонанд вориди Русия шаванд. парвозҳои мунтазам миёни Тоҷикистону Русия аз оғози апрел аз сар гирифта шуда, аз ҷониби Somon Air рӯзҳои сешанбе ва Ютер рӯзҳои ҷумъа сурат мегирад.
дар чипта ҳам возеҳ навишта шудааст ки нарх 4050 сомонӣ аст, аммо ҳоло ба Спутник иттилоъ мерасад ки як чипта то 8-10 ҳазор сомонӣ фурӯхта мешавад. мақомоти Тоҷикистон аз ширкатҳо хостанд нархҳои муқарраршударо риоя намоянд. Икром Субҳонзода, раиси Оҷонсии ҳавонавардии Тоҷикистон, чиптафурӯшӣ бо нархҳои гаронро номақбул хонда беинсофӣ калон номид. ӯ илова намуд ки ин амал хилофи сиёсати давлат дар мавриди пуштибонии молии қишрҳои осебпазири ҷомеа, бахусус муҳоҷирони меҳнатӣ аст. раиси Оҷонсии ҳавонавардӣ таъкид намуд ки ширкатҳо ва нуқтаҳои чиптафурӯшӣ бояд масъулият нишон диҳанд. паҳлавони шинохтаи тоҷик Сомон Маҳмадбеков дар қаҳрамонии ҷудои Осиё ва Уқёнус медали нуқраро соҳиб гашт. паҳлавони тоҷик дар даври финалии мусобиқа барои дарёфти медали тилло бо Чангрим-ан аз Кореяи Ҷанубӣ мубориза бурд, аммо ноком гашт. дар мусобиқаи мазкур, ки дар пойтахти Қирғизистон идома дорад, Сомон Маҳмадбеков дар вазни то 73 кило рақобат мекард. паҳлавони тоҷик то расидан ба даври финалӣ Аҳмад Аяшами Яманӣ, Муҳаммад Муҳаммадии Эронӣ ва Жансай Смагулови Қазоқро шикаст дод. ҳамзамон дар ин мусобиқа Акмал Муродов пас аз як пирӯзӣ бо ду бохт рӯбарӯ шуд ва Ҳақназар Назаров бошад дар марҳилаи аввал шикаст хӯрд. се бонуи тими кишвар низ мусобиқаро бо бохт хотима доданд. ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон иборат аз 3 зан ва 8 мард дар ин мусобиқа ширкат дорад. ба гузориши Вазорати беҳдошт, дармон ва омӯзиши пизишкии Эрон дар 24 соати гузашта то зуҳри имрӯз 193 нафари дигар аз мубталоён ба COVID-19 дар ин кишвар ҷони худро аз даст доданд, иттилоъ додааст хабаргузории Pars Today. гуфта шудааст ки бар ин асос шумори қурбониёни ин беморӣ дар Эрон ба 63699 нафар расид. ҳамчунин дар ин муддат 20954 бемории ҷадиди мубтало ба COVID-19 дар Эрон шиносоӣ ва аз ин теъдод 2319 нафар бистарӣ шуданд. бо ин ҳисоб маҷмӯи беморони вируси корона дар Эрон ба наздик 2 миллион нафар расидааст ки 1,675,891 нафар аз онон то кунун беҳбуд ёфтанд. мавҷи чоруми корона чанд рӯзе аст дар пайи таътилоти Иди Наврӯз ва афзоиши диду боздидҳо ва сафарҳо дар Эрон оғоз шудааст. Вадим Кажинов, президенти Федератсияи муҳоҷирони Русия, мегӯяд ба зудӣ то 1 миллион коргари хориҷӣ метавонанд вориди кишвар шаванд, навиштааст Российская газета. ба иттилои манбаъ, вуруди муҳоҷирон пас аз эҳёи парвозҳо бо кишварҳои Осиёи марказӣ, ки аз 1 апрел оғоз шудааст, имконпазир гардид. мо миллион нафарро интизорем. душворӣ дар он аст ки ҳоло парвозҳо каманд. масалан, танҳо як парвоз дар як ҳафта ба Қирғизистон ба Тоҷикистон парвоз мекунад. ба Ӯзбекистон рӯзе 3-4 маротиба, таи 6 рӯз дар як ҳафта амалӣ мешаванд. ба гуфтаи Кажинов, дар давоми танҳо як ҳафта тақрибан 5 то 6 ҳазор нафар ба Федератсияи Русия ворид шуда истодаанд ва ин афзоиш аллакай чашмрас шудааст. ба ақидаи ӯ вазъ ҳангоми кушода шудани ҳама гузаргоҳҳои сарҳадӣ беҳтар хоҳад шуд, зеро ҳоло тамоюли мусбати вазъи эпидемиягии коронавирус ба назар мерасад. илова бар ин, дар бозори меҳнати Русия ҷараёни вуруди муҳоҷирони меҳнатӣ аллакай ба назар мерасад, зеро танҳо дар 2 моҳи аввали соли 2021 аз рӯи дархостҳои пешниҳодшуда хориҷиён аз кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил нисбат ба соли гузашта зиёдтар буданд. шунавандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоъотии хабар. То барномаи дигар дар амони худо бошед. хайр. барномаи иттилоъотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.